салом дӯстон, шаби 12 январ ба 13 яке аз шабҳои хотирмон дар хотираи ҳар мухлиси футбол хоҳад буд. Якбора дар се кишвар се бозиҳои махсусу ҷолиб баргузор шуданд. Новобаста ба бевақтии шаб дар Тоҷикистон мухлисони ин бозиҳоро бесаброна интизор буданд. Ҳама аз завҷа, дӯст ва оилаҳои худ узр хоста садои телевизионро дар соати 12 шаб баланд карду ба тамошои бозиҳо пардохтанд. Ҳар як нафар барои тамошо рақобати дӯстдоштаи худро интихоб намуд. Реал, Барселона, Интер, Ювентус ва ё Тоттенхэм, Челси. Таваҷҷӯҳи аз ҳама зиёд ба бозии Эл Класико равона шуд. Новобаста ба мавқеи дастҳо дар дилхо мусобиқа, вазъи молиявӣ ва дигар ҳолатҳо ин бозӣ шону шӯҳраташро аз даст намедиҳад. Имрӯз мо асосан дар бораи ҳамин бозиҳо гап мезанем. Дӯстон, футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро ҳар рӯз тоб рақобатҳо интизоранд. Дар Кубоки Лигаи Англия Ливерпул бо Арсенал рақобат мебандад ки дирӯз шармандавор аз Кубоки Англия парид. Рӯзи шанбе бошад бозии нотакрор дар чемпионати Англия байни дастҳои Манчестер Сити ва Челси мегузарад. Оё лондониҳо метавонанд аз шогирдони Гвардиола хол гиранд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар майдони тафсони кишвари Арабистони Саудӣ грандҳои Испания ба майдони набард ворид шуданд то барои рохати финали Суперҷоми Испания мубориза баранд. Шумо албатта аллакай хабар доред ки Реал бо ҳисоби 3-2 дастболо шуд. Реал дар 5 классико пайопай дастболо шуд ки чунин ҳолат бори охир солҳои 60-уми қарни гузашта рух дода буд. Ва аммо Барса дар ин дидор кӯдаки гумшударо намемонад. Каталониҳо бозии хуб нишон дода Куртуаро водор карданд ки арақи ҷабин ва машаққат резад. 20 зарба ба тарафи дарвозаи Реал аз забони Райкар равон нашуда буд. Бозии арзандаи Барса собит кард ки хави дар роҳи дуруст қарор дорад. Винисиус чун ҳар вақта дурахшон буд ва дар 3 гол нақши худро бевосита ва ба восита гузошт. Аз Барса бошад, Дембеле тавонист хеле намоён бошад. Фати баъд аз моҳи ноябр ба майдон баргашта бозам гол зад, аммо голи ғалабаовар ба номи Валверде сабт гардид. Ин нимҳимоятгар дар дақиқаи 98 дар овертайми якум голи пирӯзиоварро ба самар расонд. Федя бо Суперҷом муносибати хоса дорад. Соли гузашта дар финал ӯ Алваро Маратаро дар маркази майдон руфт то 1-1 наравад. Хулас, Реал бар ивази таҷриба ва баробар тақсим кардани қувваи бозингарон тавонист ғалабаи муҳимро соҳиб шуда ба финали Суперҷом баромад. Дар Италия бозии Суперҷом танҳо аз як бозӣ иборат аст. Интер ва Ювентус ки бозии ин клубҳоро дербии Италия ном мебаранд, барои ҷоиза набардро бо зарбаҳои тарафайн оғоз карданд. Аввалин шуда зарбаи Маккени нимҳимоятгари Ювентус ба ҳадаф расид. Аз ин танҳо бинии рақиб хун шуду халос. Ҳисобро аз пеналти Лаутаро Мартинес баробар кард. ҳама қаҳваи навро дам карданд то силсила зарбаҳои пеналтиро тамошо кунанд. сонияҳои охири овертайми дуввум ҷараён доштанд ки Санчес аз куҷои ранги тангем пайдо шуду тӯбро ба дарвозаи туриниҳо ворид кард. Инзаги аввалин ҷоизаи худро дар Интер ба даст овард. Дар маҷмӯъ бошад ӯ бори сеюм Ювентусро дар бозиҳои Суперҷоми Италия мағлуб мекунад. ғалабаи миланиҳо бар мантиқу ақл ҳам рост меояд, чунки айни ҳол дастаи қавитарини Италия бе муболиға Интер аст. Дар Англия дастҳои Тоттенхэм ва Челси дар бозии ҷавобии ҷоми Лигаи Англия соҳиби рохати финалро муайян карданд. Ин дастаи Челси шуд. Шогирдони Тухел ин навбат бо ҳисоби 1-0 дастболо шуда дар бозиҳои рафту баргашт натиҷаро 3-0 намуданд. Собиқ бозингари Арсенал Пери Гроус дар бораи Криштиану Роналдо ва таъсири ӯ ба Манчестер Юнайтед ибрози андеша кард. Ба ӯ суол доданд ки агар шуморо ба МЮ ба ҳайси сармураббӣ даъват мекарданд, чӣ кор мекардид? Ӯ чунин посух гардонд: пеш аз ҳама ман боварӣ ҳосил мекардам ки он ҷо Роналду нест. Агар Криштиано дар даста бошад, ман ҳатман ӯро дар ҳайати асосӣ ҷо медиҳам. Агар дилхоҳ мураббӣ ба МЮ биёяд, Криштиано аз ӯ бартар хоҳад буд. Мисол, Почеттино ба дастаи шаҳри Манчестер меояд. қадру манзалати Роналду аз ӯ бештар аст. Дар ҳаят доштани бозингаре ки аз мураббӣ муҳимтар бошад ба нафъи кор нест. Бале, Роналду ҳатман гол хоҳад зад, вале агар шумо хоҳед ки бозии муосир бо прессинг ва суръати баланд дошта бошед, Криштиано танҳо зарар хоҳад расон. бояд самти асосии фаъолият ва фалсафаи даста маълум бошад. ба фикри ман роҳбарияти Манчестер Юнайтед бо харидани Роналдо танҳо худнамоӣ кард. онҳо нишон доданд ки мо қудрати харидану хӯрондани беҳтарин бозингарро дорем. онҳо бозингарони зиёдро ҷамъ карданд, вале ин футболбозон ба ҳамдигар унс гирифта наметавонанд, гуфт мутахассиси англиз.
дар як чиз ин бозингари собиқи Арсенал ҳақ аст. Дар ҳар ҳоле ки Роналдо набошад, ӯ ҳатман гол хоҳад зад. Дар мавсими ҷорӣ Криш дар 22 бозӣ ба задани 14 гол мушарраф шудааст. Ҳамчунин коршинос ишора кардааст ки дар замони Рагник пешравии дастаи МЮ ба назар намерасад. Онҳо зери роҳбарии Карик бозии беҳтар доштанд. Ин коршиносон аз куҷо пайдо мешаванд? Хай майлаш Роналдо, аммо аз Рагник наход дар як ду моҳ бозии кайҳониро интизор бошанд. Ин якум дуввум ки барои муқоиса ягон нафари дигар пайдо нашуд ки Карикро оварданд. Ӯ танҳо ба хотири он дар сари МЮ буд ки ба Рагник визаи кориро дер доданд. Ҳамчунин агар Роналдо набошад, дар Манчестер Юнайтед кӣ гол мезанад? Айни ҳол бояд ба ӯ суол камтар бошад, чунки прессинг накарданашро Роналдо бо голҳои паёпай ҷуброн мекунад. Бидуни голҳояш Манчестер Юнайтед аз гурӯҳ дар Лигаи Чемпионҳо намебаромад ва ин факт аст. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом бовар дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.